салом алейкум дӯстони азиз, созе нағзани саломатиё хубай бори новинка омадагай. Баъдан бо чанд намуд пояфзоло акция шидагай. Озимаш мода нишон метам. Марҳамат биёин бозори Корвон тарафи Пажарка, якм дарвоза, якм қатор, ина якм дарвоза ки ворид гаштед, биёин 463 контейнер. Аз ҷамъа тез навор дорум, барои ки молошон беҳад хубай ва аксияҳои зур мегзаронанд. И тарафа бинен ҳамаш 50 сомонӣ. Мана ҳама намуд доранд ва ҳозир вориди дукон мегардем. Духтарако я аксияи хуб пешниҳод кардаган. Марҳамат биненда. Ина инҷа чӣ намуд туфлие ки мебинен духтарако. Ира бинен чӣ фасонанд. Ҳамаи ҳамино оптовиш 90 сомонай, дона 120 сомон. Марҳамат хоҳишмандо биёен. Размеро ҳастай. Ина диден моделош ҳамаш новинкаяй. Каблукошона аҳамиятият ҳамаш ҳархелаяй. Мана беҳтарин модело пешниҳод шидагай. Рақамҳои савдогарам ҳаст дар рӯи экран. Касе доставка мехоҳад, доставкаям доранд. Мана арусако, духтарако, каседа ки мисол дар корай туфли бо нархи арзон биёен моделҳои фасона аз анамин нуқтаи савдо пайдо мекунем. Ира бинен ох духтаро, ина лакировниёшам ҳастай. Мана моделҳои новинка. Ана ин намуд каблукам ҳастай. Аҳамиятият ҳамаш гулош ҳархелаяй. Ана баъдан бо ҳаст аз ана ин модел. Хулоса нархошон як хелан ҳамаша. Каддо меша ки мегирен 90 сомон оптовиш, донада 120 сомон. Бинен чӣ хушрӯвай. Качествашам нағзай духтарако. Марамат хоҳишмандо бо аз пеш биёен, бо нахстар мешава ки ба ҳазур тамошо карда интихоб мекунен. Бинен чунин духтарако аз ана ин намуд макасимкои фасонам ҳастай. Бинен чӣ хушрӯ. Мана ино донада 120 сомонанд, оптови 90 сомон. Марҳамат хоҳишмандо метавонен ки омада ай пеш бинен. Бо модел бисёрай. аз ма каблук шашмода нишонитим чӣ хеле ай пешаш. Мана диден чӣ интихоби васе дора. ҳам лакированиш ҳастай, ҳам кожаниш. моделошон хеле зиёдай. Мана ҳамаи ҳамино духтарако донада нархшон 120 сомонай, оптовиш 90 сомон. Ина ин модело боша духтарако бинен бори новинка омадагай. Ино донада 150 сомонай, оптовиш бошад 110 сомон. Мана бинен ҳамаи рангош ҳастай. Беҳад хушрӯан качествои нақсшай. Марҳамат хоҳишмандо биёен бо ай пеш бинен, бо нақстар мешава. диден чӣ интихоби васе. ана ин қисмда бошад аз 120 сомон сар карда то 180 сомон шумо туфли харидорӣ мекунен. бинен интихобуш хеле ва хеле зиёдаи тамошобино. марҳамат бо худтон омада як маротиба аз пеш бинен борора. мана беҳтарин варианто. и туфлиё чанда? хушрӯа духтарако бинен ҳамиё 120 сомон. 100 сомон оптовишои дона 120-150. духтарако бинен 100 сомон оптовиш фасониша бинен охи. аз и чанд модел дора. диден чанд ранг дора. донада боша 120-150 ду намуд нарх доранд. ҷа моделошам ҳархелай. диден чӣ фасонанд. мана туфлиёи фасон каседа дар корай ҳатман анами нуқтаи савдо биёен ай пеш. бо азида арзоноям ҳастая. ҳами аз 50 сомон сар карда дар иҷа шумо пояфзол пайдо мекунем. инчунин ниёша бинен духтарако. дигар навором да нишон дода будам. бо ина бинен шлёпка ҳастай, макасимка ҳастай. ҳар он чизе ки мехоҳед иҷада бо нархҳои дастрас пайдо мекунен. духтаракое ки оптум гирифтанien шумо низ метавонен биёен ай пеш борошона бинен. беҳад нархи хуб пешниҳод кардагиянд, ҳам барои савдо, ҳам барои мисол касе ки дона мехара. мана модело бисёранд. моделҳои новинка зиёди бадан. як бор дигар такрор мекунем. ин навор аз бозори Корвонай тарафи Пажарка, якм дарвоза, якм қатор, 463 контейнер.
рақамҳои савдогар ҳаст. Бо маълумоти бештара аз хичон бигирен духтарако.